салом тамошобинони канали TOQI TV. баъд аз мағлуб гаштани Муин Ғафуров шумораи зиёди мухлисон рӯ афтода шуданд. зиёди онҳо мегуфтанд ки Муин Ғафуров аз мағлуб гаштани худ розӣ нест, чунки дар ҳоле ки Муин Ғафуров зарба зад, ин зарба зарбаи ҷаримавӣ набуд. Ин кор дар раунди сеюм буд. ва сабаби мағлуб гаштанаш ҳамин буд ки ӯро аз клинч озод карданд. ин кор дар раунди сеюм буд. фаромӯш намекунем ки Ҷон Линекер қариб буд ки дар раунди якум Муин Ғафуровро ба нокаут равон кунад ва сабаби ба пой рост истоданаш фикр мекунем ин қувваи зиёди Муин Ғафуров буд. Муин Ғафуров бо Ҷон Линекер 3 раунд рақобат карданд ва дар ин муҳориба бо розигии доварон Муин Ғафуров мағлуб шуд. баъди ин рақобат Муин Ғафуров дар инстаграми худ Ҷон Линекерро табрик кард ва гуфт ки ӯ яке аз варзишгарони бузург мебошад ва миннатдории худро ба One FC баён кард. Ҷон Линекер низ Муин Ғафуровро дар инстаграми худ табрик кард ва гуфт ки ӯ яке аз варзишгарони беҳтарин мебошад. чӣ тавре ки мо медонем контракти Муин Ғафуров бо One FC тамом шуд, яъне ин охирон бой буд. шумо чӣ фикр доред бародарон? оё Муин Ғафуров ба UFC меравад ё ин ки на? фикрҳои худро дар комментария нависед. варзишгари дигари тоҷик муштзан яъне боксёр Муҳаммад Ёқубов 14 бой дораду ягон маротиба мағлуб нашудааст. рақиби навбатии Муҳаммад ин Абраҳам Мантоя мебошад ки онҳо аллакай мавсими вазнбардориро гузаштаанд. мо ба Муҳаммад Ёқубов боварӣ дорем ва боварии комил дорем ки бори дигар ғолиб мегардад ва 15-0 мешавад, яъне ягон бор мағлуб намегардад. хайр бародарон, то барномаи оянда лайк монда бар канали мо обуна шавед ва боварии комил дорем ки рӯз то рӯз варзиш дар ҷумҳури Тоҷикистон пеш меравад ва парчами миллии моро дар тамоми дунё баланд мебардоранд. Audio Jungle.